Ина бародарон як бухаи дига беҳтарин. Ина бинеша беҳтарин. Ира ака чандаш гуфтӣ? 17,000. Бузург чандаш ка? 14-13. 14-13 кадай бузург. Хай соза ина нигоҳ кунеша. Ина бародарон як гови ширде бо пешкаш кардем. Гови беҳтарин ина. Синаш калон ай, шири бисёр дора, беҳтарин ай. Якайра чанд гуфтӣ? 9.5 гуфтаси, бозор чанд ка? 9.5 ҳазор мегад, бозор то 8 таракадай, оли савдо шидесай бо. Ҳам бинеша. Гӯй фарбеҳиш буз бала. Иша чанд гуфти ака? Иша 9 гуфтаси, бозор чанд ка? Иша 9 будай, бозор 8 кайса ина, ишам беҳтарин ай, фарбеҳ. Мега 6 литр шир гаранти хати дора. Ина бинеш. Ишам мега шириш соза ина. Ду та гов дошта якам. На бур бинеша. Гови беҳтарин ай. Ина бародарон як моли дигаиш ширде хати гусолаш пешкаш кардем, беҳтарин ай. Ина шумо бо худтон бинед. Ҳозира нархшам мепурсем чанд сума. Ина гусолаш. Акайра чанд гуфтӣ? 11,000 мегам, муомила дора. Бозор чандаш ка? Бозор 8.5 то 8.5 акада ина. Не бохтум, не беҳтарин. Мега 3 литр шир мета мега. Мақсад алаф шад. Соз те мега. Мақсад гӯй аҳла мега алаф шад хушута шир беҳтарин мета. Ака. Ина бародарон барои шумо гови гусоладор ширде пешкаш мекунем. Ина гови беҳтаринай. Ина нигоҳш кунем. Ина гусолашам беҳтаринай. Ина бинеша хушрӯа. Ира чанд гуфти ака? 8,000 гуфти, бозор чандаш кайса? 8,000 мегам, бозор ина 7,000 када бо савдо шудеста. Ина бародарон як хеле беҳтарин пешкаш кардем. Ина бинеша. Ака ира чанд гуфти? 18,000. Бозор чандаш ка? Бозор 15 када. 18,000 мега, бозор 15 када ина. Хеле беҳтарин. Тайёра. Ина бародарам бихе пеши бозор ай. Нигоҳ кунешада беҳтарин ай. Ина бародарам бихе дига пешкаш кардем, беҳтарин ай. Ин рака чандаш гуфтӣ? 17,000. Бозор чандаш кард? 14. 17,000 мега, бозор 14 када ина. На бинеша, қади басшам соза. Ина бародарам як бухаи дига. Ака ира чандаш гуфтӣ? Ира чандаш гуфтӣ? 9.5. Бозор чандаш кард? бозор 87 када 8700 сомон. Набинаша беҳтарина. Хай соза. Қаду баштан соза. На бародароя хай беҳтарин пешкаш мекунам. Ира чанд гуфта ка? Ман 9000 гуфтам. 9000 бозор чандаш кард? Бозор ҳар хел. Ин ҳамин мардак 5000. 5000 кайса? Кадом канал мебарад? Не, Усмон ТВ. Я кай хмона биташа брава. Я кай хмона биташа брава. Хай вазбини бад. Я нарх созиш хата газан. Не беҳтарин. Хар агар нигаҳ кунӣ хуб мешавад. Ина бародароя бихай дигар барашмо пешкаш мекунем. Бихай беҳтарина. Акайра чандиш гуфтӣ? 11000. 11000. Бозор чандиш кард? 9.5 кадеси. Бозор 9.5 кадеси меган? Ида мар 3.5 километр. Бихай беҳтарина. Салом алейкум бародарон. На барои шумо бихай дигар пешкаш кардем. Барои патичко набинен. Хай беҳтарина. Акайра чанд гуфтӣ? 17000. Бозор чандиш кард? Бозор 13.5 кадай надодест сашана. Ҳоли беҳтарин набинеша. نه برادران بخیر بهترین دیگه پیشکش میکنم. ایره چند گفتی اکا؟ 5.5 گفته معامله داشته. بزرگ چندش کرد؟ تو چند نکنه؟ 45 46 کردیان شد. بینه شخه بهترینه.